дар хоҷагиҳои шаҳри Кӯлоб бо сабаби мусоид омадани боду ҳаво имсол ҷамъоварӣ ғарар нисбат ба соли гузашта 10 рӯз пештар оғоз гардида, то имрӯз аз 10508 гектар дурнамои киштии зироати ғалладонагӣ майдони зиёда аз 10000 гектар ҷамъоварӣ карда шудааст, ки аз ҳисоби интихоби тухмиҳои хушсифат ва боришоти мавсими баҳори имсола ғалла дар заминҳои кӯрами лалмию обӣ беҳтар гардидааст. айни ҳол дар ҳудуди ҷамъиятҳои деҳоти шаҳри Кӯлоб кишоварзон ба ҷамъоварии ҳосили кишти зироатҳо машғул буда, чуноне ки дида истодаед, ҳосил дар саҳро фаровон аст ва ҳосили дилхоҳ ҷамъоварӣ намуда истодаанд. умуман хоҷагидорони шаҳри Кӯлоб заминро самаранок истифода бурда мақсад доранд, ки дар заминҳои холӣ гардида кишти такрории зироатҳои кишоварзиро гузаронанд. барои таъмини амнияти узуқаворӣ, фаровонии бозори истеъмолӣ, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулот ва самаранок истифода бурдани ҳар як қитъа замини кӯрами обӣ пас аз ҷамъоварӣ ғалла ва сабзавоти барвақтӣ, кишоварзони шаҳри Кӯлоб ния доранд, ки дар майдони зиёда аз 10945 гектар кишти такрорӣ гузаронанд, ки имрӯзҳо кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла ҷуворимакаи дон, лӯбиёдонагӣ, зироатҳои техникӣ, сабзавот, полезӣ ва картошкаю зироати хӯроки чорво идома дорад. айни ҳол кишти такрорӣ бо маром идома дошта, кишоварзон имконият доранд, ки рӯзҳои наздик киштро пурра таъмин намоянд ва аз ҳамин кишти такрорӣ ҳам ҳосили дилхоҳ ба даст оварда барои таъмин намудани бозори истеъмолӣ мусоидат намояд. аз 1800 гектар майдони киштии такрорӣ то имрӯз бештари он дар ҷамъиятҳои деҳоти Даҳна, Зиракӣ, Кӯлоб гузаронида шудааст. дар асоси тавсияи мутахассисон барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ то санаи 20 июли соли равон бояд киштии такрорӣ дар хоҷагиҳои шаҳри Кӯлоб пурра ба анҷом расонида шавад. бо ин мақсад айни ҳол ҳамарӯза дар майдони 15-20 гектар кишти такрорӣ гузаронида мешавад. дар деҳоти Кӯлобу Даҳна ва Зиракӣ кишти такрорӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. баъди дарави ғалла ва ҷамъовари картошка, ҷамъовари пиёз, баъди он кишти такрориро шурӯъ намудем. айни ҳол ҷуворимакак, бодринг, помидор, полезӣ ва дигар маҳсулотҳоро кишт кардем. аллакай то имрӯз 80% нақшаи дурнамои кишти такрориро мо ба анҷом расондем. дар шаҳри Кӯлоб имсол майдони кишти полезӣ ба 130 гектар расонида шудааст, ки нисбати соли гузашта зиёд мебошад. кишти полезӣ асосан дар хоҷагиҳои деҳоти Кӯлобу Зиракӣ сол аз сол зиёд карда мешавад, зеро аҳли заҳмат аз ҳисоби риояи тадбирҳои агротехникӣ, кишти саривақтии зери плёнка, интихоби тухмиҳои хурсифат ва мусоид омадани боду ҳаво ҳар сол аз 300 то 350 сентинерӣ ҳосил ба даст меоранд. кишоварзон соли дуюм аст, ки ба парвариш ва нигоҳубини зироатҳои полезӣ машғул буданд ва ҳосили дилхоҳ низ ба даст оварда истодаанд. кишоварзони шаҳру деҳоти Кӯлоб дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро ҷиҳати самаранок ва мақсаднок истифода бурдани ҳар як порча замин сармашқи кори худ карда кӯшиш ба харҷ дода истодаанд. дар хоҷагиҳои шаҳри Кӯлоб дар киштии такрорӣ асосан майдони кишти ҷуворимакаи дон, лӯбиёдонагӣ ва сабзавоту полезӣ васеъ карда мешавад, зеро аз ин нави маҳсулоти кишоварзӣ кишоварзон ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд.